аввалан салом мегӯем бар ҳамаи бародарон ва подписчикони канали Автолайф. Дар ин аввор чунин мошинҳоро барои шуморо пешкаш мегардонем. Мерседес Е-классе ки бисёри бародаро хоҳиш карда буд, сечкаи 1.8, Lexus LX 350 ва дигар мошинҳои беҳтарин дар навор ҷой додааст ва имрӯз мо барои шуморо пешкаш мегардонем. Албатта дастгириро фаромӯш накунед, дар навор яктаи лайка бигзорен, фикротонро дар комментария бинависонед. Дастгириро сиз ширагай бародаро. ба шумо тамошои хуб хон ҳастам. Саломат бошед. Мерседес Е-класс бародаро, хуб некта ҳолати хубиш тамошо кунед. 2011 сол нав 6 мошинае ки вагони овардагиянаш 4 та баллон нав объёми 3 қати 11 литр расход дорад дар даруни шаҳр. Тамошо кунед, касоре ки маъқул мешаванд, номрои акам ҳаст. ҳуҷҷат таъинировкаш 1 сола. ҳозир як салонша мегирам. 4 та баллон нав свечамхтони дестен. Дарои электропакет, багреф, мультирул, автомат 201,000 пробег дора. Тамом навортош кор мекунад. Лукам дора. Десяташ медиам. нақша 200,000 мега бо муомилаам дора. номро якара меонам, занг занем, қайтон муомилаи хубам мекуна. номро яка 004 40 61 63. AMG бисёр мошинаи созанамиё 11 литр расход дорад дар даруни шаҳр. Мерседес сечка бародаро 98 солай объём 1.8 қати 4 та баллон нав гази бензинай. ҳозирам айҷоша камера мекунем, тамошо кунед. ҳуҷҷат таъинировкаш 1 сола. тамом навортош ҳаст. ҳозир як салонша мегирам бародаро. мегум пастой мегирад чи автомат чи ки механик? чхолош ҳамаш наван 65 та 1.8 қати. карукаш механикай кондиционер печкаш кор мекуна. алонушам навай. нарша чанд гуфти рака? 65,000 бо итари муомила дороха. номро тамегӯ ака? 93 895 54 54. занг бизане, қайтон муомила мекуна. сечка состоянии хубиш бародаро. хай бо хона мебинен лача. Toyota Camry бародаро, тамошо кунед, состоянии хубиш. аз амиё бисёри бародаро хоҳиш карда буданд. 2000 чанд дака 2012 сола объёми 2.5 қати бензини холия газ задагӣ нестай. таъинировка дорад 10 моҳига таъинировка. ӯзи як салонша мегирем, тамошо кунед. салон кожа чихоло ҳама нав
лукам дора. Ягай пешам камераш мекунем, тамошо кунем. дар электропакетан абагреф мультирол автомат старстопам дора. Лукам ҳаст, печка консонер ҳамаш кор мекунад. нархша чанд гуфти рака? нарх 652,000 бо муомилаам дорам. Абе акара мемонам занг зани қайдкун муомилаат мо мекуна. ҳам номеро та мегӯй ака. Номеро телефон 909 1441 01. занг зани касоида ки маъқул мешава, сасияни хубаш қайдкун муомилаи хубам мекуна. Якам мошин тозаи хушрӯай. Nissan Xterra бародаро хубинакта ҳолати хубаш барои мошино барои кӯҳу пушта. Тамошо кунед 2011 сол авёми чорхати вагониш 4 та баллонаш навай. Оз як салонша мегирам, тамошо кунед касоида ҳаст. чихоло ҳамаш наван. Оз як пеша мегирамаш. дар электропакетан коробкаш автомат, печка консонер ҳамааш кор мекуна. мошин барои ами кӯҳу пушта. Я дига ам хел ростаки аишка мебурориш. Варианташа викам. нарша 150,000 мега бо муомилаам дора. номро якана мемонам занг зани қайдкун муомилаи хубам мекуна. номрош 906 33 01 02. американкай. мошинои америка барои ами кӯҳу пушта созандаанд. Я 150 та ё нархаш? 150 та бо муомилаи хубам дора. боз як ай пеша мегирамаш. баъд тамом. Lexus RX 350 бародаро Европаш 2009 сол объеми 7 қатӣ панорамаш тамоми наортош кор мекунад. бензини холӣ, вагониш 4 та баллон навай. оз як салонша мегирам, тамошо кунед. майли ака. нархша чанд гуфтӣ рака? дар электропакет абагреф мультирол автомат, потолок панорама, ҳамаи наортош кор мекунад. мультирол ҳаст. чорведе бародаро 4 баллонаш кор мекунад.
ҳамаи навотош ҳаст. нархша чанд гуфтӣ рака? нархша нархш 160,000. номро акара мемонам, занг зане қайтон муомила мекунам. номрош 92 969 0000. бензини холӣ? газ бензин дора?